Салом алейкум мардум, халқи меҳнаткаш, акҳои шери нарм, чо кардем ама каса созен хубен. Умедворум зиндаву сарбаланде шерои нар мисли аввақта мо дар хизмат шумо кор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Мошинои нархҳои дастрас бисёртар пафтагим бидроем видеоро нагзаронда то охира тамошо кунед. Баъд бародаро чӣ хеле ки медонем бародаро канали топ мошино старти бозӣ бурдноки хича сар додагиам медроем ҳама каса дастгирӣ мекунем бародаро. Нархи гуфти гапо дастрас, нархи як гуфти гапо шаурма ба як шаурма ту метавонӣ соҳиби 223 кузуфи тоза шавӣ бародаро. Маҷбурӣ нест бародаро, мо маҷбур намекунем. Кадоме гуфти гапо пешрави мора гуфти гапо мехоҳ ё ки кадоме шиланка дора бидура смела партия чипташ мобайни 2 дақиқада ҳозиру нозир мешава шербачо. Ба ҳамин хотир дастгириро зиёд мекунем шербачо. Дастгирии шумо пешрави мо мешава бародаро. ҳазор раҳмат ва диққататон зиндаву сарбаланд бошед. WhatsApp мо бародаро 556 320 ин рақамҳои кории мо бародаро. Як салом рӯй кунем, усша ҷавоби саволшам метем. ҳазор раҳмат ва диққататон рафтем. шерои нар ҳама каса созен хубен, мошинчаи гарени арзонтон ёфтам. видеоро илтимос бародаро бо диққат нагзаронда то охира тамошо мекунем. кадоми успед кард намехели ошак шава. комплектатсияи авангард то охири сола ҳуҷҷат дора, утил дора бародаро. дидесен бародаро. марамад як гирдачана шербачо лайкора заден. подписатсия кардем, зангулачаи канал давсемонем, дальчи рафтем. ҳамин максимум видео 1000 лайк гира насиб бошам мошинои нархҳои дастрас мепартон бардар. дидесен нархи арзон. ихали 45000 40000 не арзон. дарои қафо электропакет комплектатсия авангард хашавай бардаро чиш наметова. 4 дар электро блокировка дар регировка боковой. марамад як олати самошан курис контрол автопилот коробкаш бошам механи монитори андроид. газ евро 4 қати мотор ди сечка. хулас нарх боша бардаро медонед чанд сом 33000 охири нарх. кадом успед кард ошава биё рақамо табгу 007 22 58 18. марама рақамо зер наводад манзан занед дар тамос бирен шербачо лайкора обязательно бизанед. Салом алейкум шерои нар, акҳои шерум ҳама каса созен хубем, умедворум зиндаву сарбаланде. чӣ хеле ки ихтом медонед ки старт бозии канали топ мошино старт бозӣ Mercedes S-Class 223 кузуфи хича сар додагиар. шерои нар, ман ҳазор раҳматон мегӯм барои ихали дастгиритон. гуфти гапо ихали аждад надоштум, не ки доштум кам гуфти гапо ранги чӣ хеле ки пеш вақт ман бозиёма муддати як ҳафта да мегзарондум бардаро. насиб боша ишам ҳамхалиш дестай. шерои нар, ана гуфти гапо чиптҳо бисёр омадестай мода шумо старатса кунед чиптҳотона рӯй кунед ҷои хитона бигиред. баъд бардаро як чира ногуфтатон намонум. бародарое ки ай ғариб гирифтестанд чипта гирифта натонистестанд бинобар сабаби номаълум бардаро мора ғам додестанд нашидестай мисол бардаро чиптош намепартанд гирифта нашидестай нагзаштестай да биё мисол мақсад пулшумо да картаи мо гузашта натонистестай гузашта. ба ҳамин хотир шерои нар ҷамъи 992 556 320 да салом рӯӣ кунем бардаро. чанд намуд картаи ам дилхоҳ картата мегем мепартои бардаро чиптата дар мобайни 2 дақиқа гуфти гапо мепартоем шумо фақат ждат кунед. шерои нар метавонед ки бо дар номерои ҳамин телефонмон дар шоти телефонмон метавонед партоед. ба ҳамин хотир шерои нар гапа зиёд намекунем, ҳама каса медонем, ҳама каса газоват мекунем шербачо чиптҳоро харидорӣ мекунем. ҳазор раҳмат ва диққататон зиндаву сарбаланд бошед. даршем рафтем навори мошинбозорро тамошо мекунем. бардаро ҷон боз як та Toyota Camry D навбати нархи дастрас 2011 абё мотор 2.5 таъинровка ҳуҷҷатош чанд қаяка ҳуҷҷати солонааш 1 соли ровна утилизатсияш кардаги тара таъинровкаш бучидагия бардаро 4 балон нав ягла яхила. нархи дастрас бардаро марамат ҳолати тараф рестайлинги тоза марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем. дарои қафо электропакет марамат ҳолати салон салон латасалон тоза комплектатсия эли бидай бардаро 4 дар электро блокировка дар як тарафа мултирул коробкаш боша автомат монитор калон скаменко лифт биё капочак шоака марамат як ҳолати мотор шане абё мотор 2.5 марамат отсекои кузов ана пешош нозада. хулас нарх боша бардаро 99000 сомон камакак боз муомила мешава. биё рақамо табугу ака 909 0786 86 марама рақамо зери наводай занг зане аз канали мо муроҷиат кунед. дӯстон хундай аванте солиш бошад 2007 сол таъинровка ҳуҷҷатош чанд қаяка
7 мод тонировка, ҳуҷҷатош 2 моҳи дига бардору. Як гирди чарх мезанам, 4 балон, ягон 70 фоиза. Марамат ҳолати қафош. Марамат ҳолати тараф бампери қафо парктроника. Қафош задаги бридаги алиш неста? Аниқ? Дарои қафо электропакет, салон кожни салон, потолокш тоза. 4 дар электроблокировка, дар регировка бакаи ду тарафа мултиру, коробкаш боша автомат, климат контрол, монитори Android. Биё капоча кишвака. Хулас шерои нархи соз як ҳолати мотор шунем бардору. Абиё мотор калон донс бардору, 1.6 донс марамат отсекои мотор, отсекои пеш. Нарх боша бардору 82000 сомон, боз муомила мешава. Биё рақаму табугака. 983 10-20 марама рақамо зер наводай занг занед дар тамос буред. Марамат бардору Toyota Camry 2, комплектация XL сборкаи Америка. Марамат рестайлинг кардаги мошин 2000 най буди кити 2011 шидаги. Тана шак краска талаб нест. Неки қади қомат сикаи мошин хушру. Марамат ҳолати қафош. 2 груштела, нархи дастрас. Як ҳолати салон шумо мебинем. Биё ой кӯйк тағоӣ. 2 бор буҷуқ ша? Бача 2 бор буҷуқ. 2 бор як гора буҷуқ. Марамат ҳолати салон кожни салон бардору, винкодои кузов ҳама ҷӯшда бардор, салон кожни салон, потолокш тоза. Поликои ва корики хушру, 4 дар электро салон мебеса. Хулас мошинчаш гарен тоза, дар тарафа мутури коробка автомат, климат контрол бардору, XL тол забдай мошин бардору. Биё ака капоча кушо. Хулас хто медони бардоз гарин ами пародаш гарини хариди зур шидаги ба ҳам қимат шидаги карескиёш то 160-70 сомон андажи бардору. Ирӯз як нархи дастаст мепартоим мотори 2.4 хеле нест 3.5 перевал хиркнак. Абиё мотор 3.5 6 цилиндра бардорои ҷон ҳама кузуфо састанаш гуфти гапо ҷошда. Нарш боша бардору 95000 сомон, боз муомила меша. Биё рақаму табгу. 37 30 793 марама рақаму зер навода занг занед дар тамос буред. Маҳмад бардору Opel Astra G Caravan, солш чанд бутағоӣ? 98 сол, нархи дастаст мепартоим бардору. Ана ҳуҷҷат утил дора? Солона ҳуҷҷат дошта, утилизатсиярам дора бардору. Марамад як гирди чарх мезанам, 4 балон яглай хила. Хулас комплектацияш бо элеганс дай. Задни шторка ҳама чизош бидай бардору. Марамат ҳолати қафош. Марҳамат ҳолати тараф. Як ҳолати салон шумо мебинем. Дарои қафо электропакет, марамат ҳолати салон, комплектация элеганс. 4 дар электро, хулас. Ҷош кам тарак коробка механик, мебел салон, кондитсионер. Капоча кишоин тағоҷон. Марамат як ҳолати мотор шумо мебинем бардору. Марамат як ҳолати мотор шумо мебинем, мотори 1.6 простой, газ бензин пешинозада бардору. Чашкош кафидаги варид нест. Мотори 1.6 простой, газ бензин. Хулас нарш боша бардору, нархи даст аст 40000 сомон, боз муомила мешава. Рақамо чандай тағоӣ? 2 36 78 41. Марама рақамо зер навода занг зане дар тамос буред. Марамат бардору Hyundai Elantрои нав 2019 сол. Хулас мошин умуман такси гаштаги нест бардору. Баъд дилипур омада проверка кунем фаролупа. Марамат як гидишон дискачои заводскои хидаш дарои пеш бо бесключовой доступ қатия. Марамат ҳолати қафош бардору. Марамат номерош падарка яка. Номерош падарка. Марамат як ҳолати салон шумо мебинем. Биё коғӣ тариф мекунӣ, чӣ вуй намекунӣ? Дарои қафо электропакет, марамат ҳолати салон, поликои ва корики, подсвети салон хидаш, бесключовой доступ, 4 дар электро, блокировка дар ду тарафа мултирул. Хулас режим вождени, старт стоп, зур денеки комплектация лимитед бурида, монитор калон, климат контрол, се режима, обогрев сидени, кондиционер ях, комплектация сеташясм, чиндаги, датчик слипой зона, бакавё слипой зона дорам. Биё капоча кишвака. Марамат як ҳолати мотор шумо мебинем. Марамат як ҳолати мотор тимболи ди донс бардору. 1.8 донс. 1.8 яка. Марамат отсекои пеш нозада, топечатои ҳама заводскои хилиш туда. Сами главни GDI нест донс хилиш медонем ки моторои хубам бардору. Гуфти гапо сағира парвар. Нарх боша 108000 сомон, боз муомила меша. Варианти алиш нест.
варианти алиш нест. пули нах рақаму та бугу ака. 3-0 70 80 90 ака. рақаму зер 90 ҳатман занг занед дар тамос буред. бардоро Kia Optima 2016 хулас мошин нархи дастас мемонад тамошо кунем. тайновка ҳуҷҷатош чанд қай? то декабра ҳуҷҷат утили тайновка утил паҷиз гуфти гапо ана документош то декабра бардоро панорама дора. нормали бад нест. хулас як иде чарх мезанем шерои нар. И чанд қаши дровардагитонда? декабрда дровардаги як сол меша гаштиса? безключевой доступ, фул комплектация, маромат ҳолати қафош, бампери қафо партроника, маромат ҳолати тараф. дар қафо мебел салон, электропакет, салон кожни салон, задни дефлектор, потолок кадесе, вардар панорама, панорамага, дроза безключевой доступ, боковой слепой зона, 4 дар электро, блокировка дар, ду тарафа мултирул, режим вождени, обогрев сидени, обогрев гуфтигапо рул, ҳамскам ахлаждени сидени бардоро, гап хабари соз бардоро, ҳанаскамеко ҳарди тараф лифт. биё капотак шо, мошин бардоро ҷон Америкай, биё капотак шо, комплектация фул шай. И варианти алиш ҳам ҳаста ё не? биё капота барду. хулас абиё мотор 2.4 GDI бардоро, маромат ҳолати фартуки пешам нозада. нарх боша бардоро 108 000 сомон боз камакак муомила мешава. биё рақаму та бугу ака. 918 69 66 41 марама рақаму зер 90 занг занед дар тамос буред. бардоро боз як Toyota Camry D навбати бардоро ҷон Eli эскакадаги бардоро Америка буд мошино. хулас нархи дастас мепатон сош 2008 буд ё ну? 2008 сол ҳуҷҷат утил тайновка. Тайновка ҳуҷҷатош чанд ака? чӣ намонда будаку? яҳамои дига ҳуҷҷат утил дошта бардоро маромат ҳолати қафош. мошин берна кор надора, эска кардаген, Eli эска кардаги рестайлинг. солаи 2011 кардагане ки стопои қафош мондаги қати 4 дискаш. биёи куи кака. маромат дар рӯи қафо электропакет, маромат ҳолати салон, потолокш тоза. хулас мошин дрена берна кор надора бардоро 4 дарш электро, як тарафа мултиру, коробкаш буш автомат, монитор калон, капотак чор смела. боз як нархи дастас мепартоем, бо биёин кала опус бизанем, савдо кунем шерои нар лайкора бизанем, чанд лайкҳо зиёд мешавам, қастаратса мекунам. мошинаи хуб пардон абиё мотор 2.4 маромат ҳолати фартуки пеш, маромат ҳолати чашгош. нарх боша бардора 79000 000 сомон боз муомила мешава. биё рақаму та бугу 002 203 203 маромат рақаму зер 90 занг занед дар тамос буред.